ман муфаттиши шӯъбачаи тафсилоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, лейтенанти калони милитсия Амиршоев Саймаҳмуд Саймуҳаммадович. ман ба корҳои хизматӣ аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе баромадам ба тарафи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба ҷои корам. ҳангоми дар пули ДАРՅОи Душанбе воқеъ дастроғаи С.Шерозӣ ҷойгир буда расиданам, дидам ки ду-се шаҳрванд ба назди автомошинаи ман гузашта истодаанд, дар ҳангома қарор доранд. Сипас ман хостам ки муайян кунам ки ҳамчун корманди милитсия ки чаро ин шаҳрвандон дар ҳангома қарор доранд. баъдан ман автомошинаро дар канори роҳ манъ карда, аз автомошина фаромада ба назди он ҷавонҳо давидам рафтам ки аз роҳашон гашта гуфтанд ки кайҳо худро партофтааст. баъдан ман рафтам, дар ҳақиқатан дидам худам ки аз тарафи дигари пул рафтам, дидам ки дар ҳақиқатан як духтарак дар ҳолати қариб ки беҳушшуда қарор дорад. сипас ман дарҳол ба худ гуфтам ки бояд ин шаҳрвандро бояд ман ёрии аввалин расонам. ман худро ба об партофта ба назди ӯ рафта, ҳангоми дар назди он духтар қарор доштам, он духтар вақте ки манро аз дастонаш қабидам, ӯ аз ҳуш рафт. манро сари китф карда ба ҳама лағжишҳое ки дар об, дар таги об буданд, лойҳо, сангҳо нигоҳ накарда, ба сардии оби низ нигоҳ накарда, фақат дар мақсад як чиз буд ки духтарро наҷот диҳам. сари китф карда ба соҳил баромадам. ҳангоми ба соҳил расидам, ба тарафи дасти рост назар кардам, дидам ки тақрибан 30-40 нафар шаҳрвандон ба сӯи ман назар карда истоданд. ман ба сӯи онҳо ба овоз баланд гуфтам ки эй мардум, ба ман ёрӣ расонед. бояд ки шаҳрвандон ба ёрии ман ояд, то ки маро кӯмак кунанд, чунки дар он ҷо ин духтар ҳам каме вазбин буд ва об ҳам хунук сард буду. дар он ҷо лағжишҳо аз ҳисоби сангҳои лой лағжиш буд. ман ба зур рафта истода будам, худи ҳамон шаҳрвандо шоҳид буданд. баръакс онҳо ба ман назар карда, маро аксбардорӣ карда ба навор гирифта истода буданд. бинобар ин аз шаҳрвандо хоҳиш карда мешавад ки дар ин хел ҳолатҳо ба ёрии аввалин дараҷа, ба ёрии ҳамон ҷабрдида, баъдан ба касе ки ба ӯ кӯмак карда истодааст ёрӣ бирасонанд. пас се шаҳрванд аз роҳи роҳгузар фаромада маро ёрдам карда, духтарро аз соҳил ба роҳи роҳгузар баровардем. ба ёрии таъҷилӣ ки моро кайҳо дар он ҷо интизор буд шинонида ба беморхонаи қарияи боло дастрас намудем. бинобар сабабе ки об сард буд, тақрибан 20 дақиқа ба он либосҳо ман гашту гузор кардам. аз ҳамин сабаб каме хунук хӯрдам, нотоб шудам, температура камдар баланд шуд. аз ин лиҳоз маро бо супориши вазири корҳои дохилӣ ба раёсати тиббии вазорати корҳои дохилӣ дастрас намудам. ҳангоме ки ман ин ҳолатро дидам ва амал кардам, ман дар фикрам ягона чиз буд ки қарзи шаҳрвандӣ, аввалин дараҷа қарзи шаҳрвандӣ. ман дар фикрам набуд ки ман қаҳравон мешавам ё ин ки чизи дигар дар фикри ман набуд. фақат танҳо ёрии аввалини расонидан ба он шаҳрванд.